бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ ки ҳамасола рӯзи 24 ноябр дар саросари мамлакат таҷдид карда мешавад, аз суби барвақт тамоми сокинони фаъоли душанбешаҳр, намояндагони риштаҳои гуногуни варзиши мамлакат, ҷавонону наврасони варзишдӯст дар саҳни шаршараи наврӯзгоҳи пойтахт ҷамъ омада оғози ин рӯзи таърихиро бо ташкили машқҳои пагоҳирӯзӣ истиқбол гирифтанд. ин иқдоми наҷиб ва солимгардонӣ бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон рӯй даст гирифта шуд. ташкили чунин ҷамъомадҳо ки барои солимии ҷомеа равона шудааст, ҳамзамон дар боз ҳам мустаҳкам намудани робитаи дӯстии ҷавонони ҷомеа низ нақши муҳим ва созанда хоҳад гузошт. мо хурсандем ки дар машқи пагоҳирӯзӣ омадем ва ҳамаи мардуми Тоҷикистонро ба муносибати рӯзи парчам табрик ва таҳният гуфта барои ҳамаашон муваффиқият мехоҳам ва бигузор варзишгарони мо ҷойҳои беҳтарин гирад. Аслан агар бигирем баъди суқути зиёда аз 70 сол халқи тоҷик боз ба расид ба маррае ки соҳиби парчам шуд ва ид кардани парчам як бедории миллат аст ва имрӯз масал гирем ҷавонони тоҷик, ҷавонони Тоҷикистон имрӯз аз саҳари соати 6 дар ин ҷо барои пешвоз гирифтан ва барои идро пешвоз гирифтан ҷамъ омаданд. аз субҳи содиқ дар саҳни шаршараи наврӯзгоҳи пойтахт сокинони зиёд ба ҳам омада дар даст ливои миллат гирифта ҳамчун рамзи эҳтиром ба ин муқаддасоти миллӣ барои солимии рӯҳу ҷони худ ҳар гуна амалҳоро иҷро намуданд. албатта чун ҳамешагӣ устодони варзиши кишвар барои дуруст ва бехато иҷро намудан ба ҳозирин кӯмак карданд. таври масъулин иброз доштанд баргузории чорабинии мазкур дар чунин сатҳи баланд бори аввал нест. шумораи наврасону ҷавонон дар чунин ҷамъомадҳои солимгардонӣ рӯз то рӯз бештар мегардад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки насли наврасу ҷавони кишвар хуб дарк намуданд ки машғул шудан ба варзиш ба кас рӯҳу болида ва илҳоми тоза мебахшад ва ҳамзамон иштирок дар чунин ҷамъомадҳои дастаҷамъӣ низ шаҳодати эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ хоҳад буд. من سرفراز از آنم که امروز مادر تاجیک، امروز بانوی تاجیک سربلندانه در صف جوانان، در صف برای تربیت نسل نورس در اینجا اشتراک خوب داشتند و خواهان آن هستم که دختران ما هم مثل جوان پهلوانان تاجیک در عرصه بین الملل ورزش تاجیک معرفی کنند. از این فرصت استفاده برده همه شما را دعوت به آن میکنم که بیایید برای طرز حیات سالم دائما کوشش به خرج بدیم و فرزندانمان را آن طور تربیت کنیم که آنها نامبردار همین دولت، همین وطن، همین ملک، همین تاجیکستان باشند دائما. аввало тамоми Тоҷикистонро ба рӯзи парчам табрик гуфта, машқҳои пагаҳирӯзӣ бар тани одам, бар ҷисми одам аввало як сиҳатӣ мебахшад, солимӣ мебахшад ва имрӯз мо чуноне ки шумо мушоҳида кардем тамоми варзишгарон, на танҳо варзишгарон, балки шаҳрвандони ҷумҳурӣ низ омада ба ин машқи пагаҳирӯзӣ тамрин карданд ва беҳтарин мешавад ки чунин чорабиниҳоро на танҳо бар ҳар як идҳо кунем, балки ҳар рӯз бояд мардуми мо ба чунин машқҳо баромада машқ кунанд. маврид ба зикри хос аст ки парчами миллӣ ифтихори ҳар як шаҳрванди тоҷикистони соҳибистиқлол буда ифодагари сарҷамъии миллат, нангу номусу сарфарозӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллӣ буда тоҷикон аз он ки ливои миллати хешро доранд ҳамеша ифтихор хоҳанд кард ва ба ӯ эҳтиром хоҳанд гузошту талош мекунанд то дар ҳар гӯшаву канори дунё онро ба ҷаҳониён хубтару беҳтар муаррифӣ намоянд.